дар ин дарс модулаҳои тригонометрӣ кор мекунем, соддаашро ва мисолҳое ки бо баръакси таносибҳои тригонометрӣ, яъне синус, арк, косинус, арк, танҷент будагӣ саволҳоро кор мекунем. Сар кунем. Пес арксинус, косинус инҳо барои чӣ лозим аст? Инҳо барои ёфтани кунҷ, яъне ба шумо қимат дошта мешавад ва ба он кадом кунҷ тааллуқ дорад, ҳамонро меёбем. ва аз инҷо бояд диққат кунед, вақте ки арк синус, арк танҷентро истифода мебаред, арк тангенсро, кунҷи шумо ҳамвақт байни минуси 90 ва 90 градус бояд бошад, ё ин ки минус пи тақсими 2 бошад. вақте ки кунҷҳое ки шумо дар арк косинус мекобед, ҳамвақт байни 0 ва пи, 0 ва 180 градус бояд бошад. ба он чӣ бояд диққат кунед. сар кардем. Масалан, мисоли 437 решаи модулро ёбем. вақте ки шумо ин намуди саволро мебинед, ин чӣ маъно дорад? ин намуди шаклашро агар иваз кунем, ин маъно онро дорад ки косинуси пи тақсими 3 ба чӣ баробар аст? Яъне ба x баробар. ҳамонро ёбед мегӯяд. ё ин ки дар мисоли 438 арк тангенси x пи тақсими, яъне ин чӣ маъно дорад? Ба шакли дигар нависем. Ин маънои он дорад тангенси пи тақсими 6 ба x баробар аст. Яъне x-ро қиматашро ёбед мегӯяд. ва агар қиматашро ёбем, медонем ки косинус пи тақсими 3 ин кунҷи махсус аст. Косинус 60 градус аст. Косинус 60 градус ба 1 тақсими 2 баробар аст. Аз се кунҷҳои махсус ёфта метавонед. ё ин ки тангенси 30 градус, ё ин ки тангенси пи тақсими 6 ба чӣ баробар аст? Ин ба решаи 3 тақсими 3 баробар аст. Аз се кунҷҳои махсус ёфта метавонед. ҷавоби ин б мешавад ва ҷавоби ин ҳам б мешавад. акнун биёед ин формуларо истифода барем. Формула не, кунҷҳоро ёбем. аз се кунҷҳои махсус бо меёбем. Масалан, арк синуси минуси решаи 3 тақсими 2. мо бояд кунҷ байни минус пю п тақсими 2 бошад. Азбаски ки инҷа манфӣ аст, кунҷи моям манфӣ бояд шавад. чӣ кор мекунем? Ин мешавад 18. синуси кадом кунҷ решаи 3 тақсими 2 баробар аст? Ин мо медонем ки решаи 60, ё ин ки п тақсими 3, пи тақсими 3 аст. ва ин мешавад ин кунҷ минуси пи тақсими 3 аст. ҷамъи 5 зарби арк косинуси минуси 1. косинуси мо, арк косинус байни 0 ва 180 градус бояд бошад. мо медонем ки косинуси 180 градус ба минуси 1 баробар аст. Яъне 5 зарби пи, аз ҷиҳати пи менависем, чунки ҷавобу пи мехоҳам. минуси 12 зарби арк тангенси минуси 1 тақсими решаи 3. манфӣ аст. кунҷи мо бояд манфӣ бошад. ин кадом кунҷ аст? Кадом кунҷ ба ман 1 тақсими решаи 3-ро медиҳад? ин 30 градус аст, яъне пи тақсими 6. манфӣ ки аст? Минуси пи тақсими 6-ро менависем. ва баъди ин содда мекунем. вақти қавсуро мекушем, ин мешавад минуси 6 пи ҷамъи 5 пи ҷамъи 2 пи. ва аз инҷо медонем ки ҷавоб пи аст. ҷавоби мо д аст. мисоли навбатӣ боз ҳам хел аст. арк тангенси решаи 3 тақсими 3 мусбат аст. кунҷи моям бояд мусбат бошад. байни 0 ва 90 градус бояд ёбем, ё пи тақсими 2. ин кадом кунҷ аст? 30 градус аст. яъне 24 зарби 30 градус. Не, пи тақсими 6 намедем, чунки аз ҷиҳати пи мехоҳам. ҷамъи 8 зарби арк косинуси решаи 2 тақсими 2. ин 45 градус, ё ин ки пи тақсими 4 аст. ҷамъи синуси кадом кунҷ ба минуси 1 баробар аст? Ин синуси, албатта ки синуси 270 градус, лекин кунҷи мо байни минуси 90 бошад, минуси 90 градус мешавад. яъне 4 зарби минус п тақсими 2. инҳо ҳамашон кунҷҳои махсус ҳастанд. вақте ки кор мекунем чӣ мешавад? 4 пи ҷамъи 2 пи минуси 2 пи. ва аз инҷо дида мешавад ки хел ҷавоб нест 4 пи. онҷо хато кардем. п тақсими 6 шуд п тақсими 4 минуси п тақсими 2. вақти қавсро кушем 4 пи 2 пи боз минус 2 пи. ба фикрам ҳама чӣ дуруст аст. дар инҷо ки ҷавоб нест. ҷавобро мо худамон дохил кунем, 4 пи мешавад. давом мекунем. пес аз модулаҳоро кор кардан як чиро ба хотир биёрем. яъне аз якум чойрак мо медонем ки якум чойрак кунҷҳо байни 0 ва 90 градус. ва ҳамин таносуби тригонометрия ҳамин кунҷҳоро дар дигар чойракҳо ҳам ман ёфта метавонам. яъне таносуби тригонометрия гуфтагим синус, косинус, тангенсро. чӣ хел мекунем? агар ман мехоҳам ки ҳамин кунҷи мисол 30 градусро ман медонам.
кунҷи 30 синуси 30 градус ба чӣ баробар аст? Ба 1/2 баробар аст. Агар ман хоҳам ки ҳамин қиматро дар дуюм чойрак ёбам, чӣ кор мекунам? Ин формуларо истифода мебарам. Барои дуюм чойрак, ин барои сеюм чойрак, ин барои чорум чойрак. яъне ин формула чӣ маъно доранд? Агар шумо мехоҳед ки аз якум чойрак ба дигар чойракҳо ҳамон кунҷҳоро муқобилашонро муқобил не яъне кадом ба кунҷҳо тааллуқ будагишонро ёфтан хоҳем, ин формула истифода мебарем. ин формула айдод кардан осон аст. шумо фақат нигоҳ кунед 180 градус ва 360 градус истифода мебарем. дар инҷо ҳам нависам. ба чӣ бояд диққат кунед? дар кадом чойракҳо синус косинус шумо мусбат ва манфӣ аст, ба он бояд диққат кунем. мисол чорум чойракро нависем. дар чорум чойрак синуси мо манфӣ аст, ин мешавад синуси альфа. косинуси мо дар чорум чойрак мусбат аст, ин мешавад ба косинуси альфа. тангенси мо манфӣ аст, ин мешавад ба тангенси альфа ва ин мешавад ба минуси котангенси альфа. биёед яъне ман ба аввал гардем. синуси 30 градус дар дуюм чойрак ба кадом кунҷ тааллуқ дорад ҳамонро ёбам. дуюм чойрак бошад, инро истифода мебарем. ин 180 минус 30 яъне ба синуси 150 градус. инам 1/2 мешавад. дар сеюм чойрак агар ман ҳамин кунҷро мондан хоҳам, чӣ кор мекунам? Инро истифода мебарам. ин формула дар инҷо нигоҳ кунед. 180 ҷамъи ҳамон кунҷ. яъне синуси 210 баробари 1/2. дар чорум чойрак бошад, инро истифода мебарам. 360 градусро, яъне 360 минус 30 синус 330 градус. инам 1/2. лекин як чиз ҳаст, хатобӣ аст. мо бояд диққат кунем. кай синус дар кадом чойракҳо мусбат ва манфӣ аст. мо медонем ки дар сеюм ва чорум ин манфӣ аст ва инҷо минус монро фаромӯш накунед. инҷа минуса мешавад. барои косинус ҳамин мантиқро истифода мебарем, барои тангенс, котангенс ҳамин мантиқро истифода мебарем. яъне ин як роҳ аст барои истифода бурдан. масалан дар баъзи саволҳо ҳам пурсиданаш мумкин аст. чӣ бошад? масалан тангенси 240 градус ба чӣ баробар аст? ин дар кадом чойрак аст? дар сеюм чойрак аст. дар асл кадом кунҷ ба ин тааллуқ дорад? яъне тангенси 180 ҷамъи 60 градус. мо медонем ки дар сеюм чойрак тангенси мо мусбат аст, ин ба тангенси 60 тааллуқ дорад. яъне тангенси 60 мо медонем ки ин решаи 3 аст. яъне тангенси 240 ба решаи 3 баробар аст. акнун биёед ба модулҳои содда ки аз тригонометрия доштааст онро бинем. якчанд саволро. ҳангоми x байни дуин кунҷ бошад, модули 2 синус x баробар 1 чанд реша дорад? хай биёед решаҳоро ёбем. ин дар асл чи аст? синуси x баробари 1/2. вақте ки мо ин савол кор мекунем, бояд фикр кунем. синус кай мусбат аст. мусбат аст ба карои кадом кунҷҳо? якум кунҷи мо ин 30 градус аст. ёбем ки p/6. ва дар дуюм чойрак ҳам синус мусбат аст. дар дуюм чойрак бошад, ба кадом кунҷ тааллуқ дорад? ман ин формула истифода мебарам. яъне 180 градус минуси 30 градус, ин мешавад 150 градус. ёбем ки аз ҷиҳати пи нависем, чӣ мешавад? пи минуси p/6 ин мешавад 5p/6. яъне 5p/6 навишта метавонем. ин ҳарду кунҷ мешавад. боз дигар кунҷҳо ҳам шудаш мумкина агар зиёда аз як дар хӯрам, лекин байни инҳо мехоҳад. байни инҳо худи ҳамин кунҷҳо ҳастанд. яъне чизе ки мебинем худи ҳамин решаҳо байнашон ҳамин ду ҳаст. яъне ду реша дорад ҳамин кунҷҳо. агар савол дигар мебуд, барои чӣ хел савол монда? x байни 0 ва 2p буданаш мумкин аст. баъд чанд реша дорад? ду реша дорад. ҳамин решаҳо байни худашон ҳамин решаҳо дохил ҳастанд. ё ин ки савол буданаш мумкин байни чӣ бошад? 0 ва p. акнун 0 ва p байни 0 ва 180 градус бо ҳамин ду кунҷ мешавад. агар савол бинем байни 0 ва p/2 ва инҷо акнун ҷавоби мо 2 не 1 мешавад. чунки ин кунҷ дар дуюм чойрак аз мо мехоҳад ки байни 0 ва 90 градус, яъне як кунҷ як решаро ёбем. ин 1 мешавад. яъне ба ин фосила вобаста аст чанд реша доштанаш. барои ин савол ҷавоби мо б мешавад. бо як савол кор кунем. масалан байни 0 ва 2p байни 0 ва 360 градус модули тангенси 1 чанд реша дорад? аввал ёбем. тангенс кай мусбат буд,
جواب که مثبت کدام کنجا مثبت میتید؟ یک و سه. این کدام کنجا است؟ کنجا مخصوص است. این x به چی برابر است؟ در یکم چورک 45 گرادوس است. یا اینکه پی تقسیم 4 x به همین برابر است. من میخوام که همین کنجا رو در سرین چورک هم یابم. برای سرین چورک یافتن این فرمول استفاده برام. این فرمول چی؟ 180 جمع همون کنجا. یعنی این یکم ریشه من دوم ریشه من میشود 180 گرادوس جمع 45 یا اینکه پی جمع پی تقسیم 4 یعنی 5 پی تقسیم 4. در اصل در اینجا نمیپرسه کدام کنجا است، لیکن یافته میتونیم چی است؟ چند ریشه داره؟ دو ریشه داره. همین است. در درس آینده نصیب باز مدل های مرکب تر رو ده میبرایم.